یک دو سه چهار پنج یک دو سه
ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, мухлисон ва алоқамандони футбол, шуморо даъват мекунем ба тамошои яке аз ҷолибтарин бозиҳо дар дораи рақобатҳои даври шашуми Лигаи Олӣ. Имрӯз дар варзишгоҳи Кулоб Арена дар шаҳри бостонии Кулоб дидори дастаҳои Равшан ва клуби марказии варзиши Артиш аз шаҳри Душанбе сурат мегирад. тавре медонед, ҳар даста дар ҷадвали мусобиқа мавқеҳои хело наздик ба ҳамдигарро банд карданд ва албатта натиҷаи рақобати байни худӣ онҳо қабл аз ҳама барои муайян кардани бартарии ин ё он ҷониб метавонад таъсири бисёр амиқ дар рафти бозии имрӯза гузорад. акнун мо ин лаҳзаҳо пеш аз ҳама ба ҳайати доварон таваҷҷӯҳ мекунем ки тавре мебинед сардовари рақобати имрӯза Насрулло Кабиров таъин шудааст. ҳамчунин ҷои ёдоварист ки дар бозии имрӯза системаи ВАР ҳам фаъолият мекунад ки ба пуррагӣ дар бораи онҳо баъдан гуфта мегузарем. ҳоло дар аввал ба ҳайати аввалияи ҳар даста таваҷҷӯҳ мекунем. Ҳусниндини Маҳмадалӣ рақами 1 дар хайти дарвозаи дастаи Равшан аст. футболбозони хатти дифоъ имрӯз 3 нафар дар дифои марказ Алексей Фирсов рақами 5, рақами 4 Алишер Холмуродов ва рақами 44 Меҳрубон Каримов ҳастанд. аз канорҳо Алишер Раҳимов рақами 77 ва Милош Милованович рақами 8 бозӣ мекунанд. рақами 70 Кабир Салимшоев, рақами 30 Фатҳулло Олимзода, рақами 18 Руслан Хайлоев ним муҳофизатгарон ҳастанд. ҳамлагарон Ҷамшед Махсумов рақами 17 каптени даста ва рақами 10 Муродалӣ Ҳақназаров ба ҳисоб мераванд. сармураббӣ Дмитрий Черешев аз Русия аст. ҳайати аввалияи дастаи Артиш барои мо пешниҳод мешавад. Принц Кобла дар хайти дарвоза рақами 55, футболбозони хатти дифоъ Бакинде Билонг Ҷерард рақами 10, рақами 4 Комрони Мирзохон, рақами 20 Комрон Иброҳимов, рақами 7 Ҷонибек Шарипов ҳастанд. дар хатти ниммуҳофиза Вайсиддин Сафаров рақами 21, рақами 22 Исроил Холов, рақами 17 Муҳаммад Иқбол Давлатов, рақами 99 Франсуа Эненге бозӣ мекунанд. ҳамлагарон 2 нафар мебошанд. инҳо Исломбек Исоқҷонов рақами 14 ва рақами 18 Абдухалил Боронов. ҳардуи онҳо дар бозии даври гузашта ба задани голҳо муваффақ шуданд ва дар пирӯзии дастаашон саҳм гузоштанд. сармураббии даста Файзалӣ Давлатов ба ҳисоб меравад. ман бояд бигӯем ки аввалин бошгоҳе ки мавсим сармураббии худро иваз кардааст дастаи Артиш дӯниста мешавад ва мо дар оғози мавсими имсола вақте Артиш бозии аввали худро дар баробари ҳосилот бохт ивазшавии мураббиро дидем. Хуан Картес мураббии Исмаилӣ ба истеъфо равон карда шуд. аслан ӯ бо сабабҳои оилавӣ аз ин тим рафт, вале баъдан тавре маълум шуд ӯ воқеан аз мақоми сармураббигӣ рафтааст ва ба ҷои ӯ Файзали Давлатов омад. дар аввал иҷрокунандаи вазифа буд ва баъдан мо тавре дидем натиҷаҳо ки хуб шуданд ӯро бевосита дар вазифаи сармураббигӣ даста таъин карданд. акнун бозӣ шурӯъ мешавад дӯстони гиромӣ ва ҷои ёдоварист ки ба Насрулло Кабиров сардовари бозии имрӯза ки аз шаҳри Норак мебошад. ёваронаш Акмал Буриев аз шаҳри Турсунзода ва Хусрави Сидиқзод аз Душанбе кӯмак мекунанд. дар рафти ин дидор ҳамчунин довари эҳтиётии Хуршед Дадабоев аз шаҳри Хуҷанд аст. дар ҳуҷраи ВАР Абдулло Давлатов аз ноҳияи шаҳри Нав, Исмоил Нуралиев аз Норак, Зуҳал Хуҷаназарова аз Душанбе кор мекунанд. нозири доварон Абдураҳим Бобоев аз Турсунзода ва комиссари бозӣ Шоҳрух Содиқов аз Душанбе ба ҳисоб мераванд. аз авт топ ба бозӣ дароварда шуд. Давлатов паси ӯ нагузашт, вале бозигарони дастаи Артиш дар ин байн бубинед чӣ гуна тӯбро соҳиб шуда боз як зарбаи дигар сӯи дарвозаи Равшан равон карданд. тӯб агарчанде рост сӯи дарвоза ҳам нарафта бошад, аммо дар ин байн ба яке аз футболбозони дастаи Равшан бархӯрду баъдан аз майдон берун шуд. аз ин сабаб ҳоло мо зарбаи кунҷиро ба нафъи дастаи Артиш дидем ки таъин карданд. истиёди мураббиёни дастаи Равшанро барои мо нишон медиҳанд. ҷои ёдоварист ки ғайр аз сармураббӣ Дмитрий Черешев ҳамчунин боз мураббиёни дигар Константин Галкин, Антон Сичев ва чанд мутахассиси дигари хориҷӣ дар ин тим кор мекунанд. вазъияти хатарнок аст. инҷо
фурсатҳо дар оғози бозӣ имрӯза барои тими артиш тавре мебинед ба миён омада истоданд ва дар 2 дақиқаи аввал аллакай 2 кӯшиши шогирдони Файзали Давлатов барои рахна кардани дарвозаи ҳариф мушоҳида шуд. Принс Кобла партофти ӯ то ба маркази майдон ва дар ин мубориза акнун футболбозони дастаи Равшан комёб шуданд. ҷо ёдоварист ки ба фарқ аз бозие ки дар даври гузашта тими Равшан дошту онҷо дар баробари дастаи Парвоз дар сафар 1-0 пирӯзӣ ба даст овард. баъзе тағйиротҳо дар ҳайати аввалияи ин тим дида мешавад. аз ҷумла дар ин мавсим капитани асосии даста Саёди Ковусшо аст ки мо имрӯз ӯро дар ҳайати аввалияи дастаи Равшани Кӯлоб намебинем. ва ҳамчунин ҷои ёдоварист ки боз як футболбози дигари даста Муҳаммад Шарифи Саидхоҷа низ имрӯз дар ҳайати аввалия дида намешавад ва аслан номунасаби ӯ дар қатори феҳристи бозигарони иштироки ин дидор сабт нашудааст. идомаи ҳаракатҳои футболбозони дастаи Артиш, аммо ин партофт ба дохили ҷаримагоҳ рост ба дастони дарвозабон Ҳусниддини Маҳмадалӣ буд. маҳз ҳамин ду тағйиротро дар ҳайати дастаи Равшан назар ба ҳайати аввалие ки ҳафтаи гузашта дар бозӣ бо Парвоз дар сафар доштанд мушоҳида карданамон мумкин. ва ба ҷои ин бозигароне ки иваз шуданд, мо аз дақиқаҳои аввал ҳоло Алишер Раҳимовро дида истодаем бо ҳамроҳии Руслан Хайлоев. инҷо боз як ҳуҷуми дигар аз сӯи футболбозони дастаи Артиш. имконияти зарбазанӣ ҳаст ва бубинед ки чӣ гуна ин вазъиятҳо яке паси дигаре бартараф карда мешавад. ҳоло оғози рақобати хонагӣ барои тими Равшан воқеан ҳам бисёр мушкил сипарӣ шуда истодааст. ва биёед бори дигар бубинем. ба назарам саҳнаи такрорӣ омода набуд. дертар шояд барои мо ҳамон ҳолатро пешниҳод мекунанд. ҳоло бошад ба зарбаи кунҷӣ бо иштироки футболбозони дастаи Артиш таваҷҷӯҳ мекунем. Ҷонибек Шарипов ирсоли ту ба сӯи ӯ. инҷо ҳамдастоваш боз ҳам муборизаро давом доданд, аммо ин бор акнун имкони ҷирои зарбаи муайяне сӯи дарвозаи ҳариф пайдо нашуд. тӯбрабои навбатии футболбозони дастаи Артишро мо шумо дар ҳамон ҳолат дидем. ин саҳнаи такрории ҳуҷуми қаблии хатарноке буд ки футболбозони дастаи Равшанро андозӣ карданд ва тавре шумо ҳам дидед аз фурсати навбатии худ бозигарони меҳмон дуруст истифода бурда натавонистанд. Алишер Раҳимов тӯбро аз даст дод. бозигарони Артиш хело боҷуратона ва нотарсида ҳам гӯем дар ин лаҳзаҳо бозӣ карда истоданд. рақобатҳои сафарӣ муқобили Равшан дар Кӯлоб арена тавре медонед чандон саҳлу сода нест барои тимҳое ки дар сафар бозӣ мекунанд, зеро аз як тараф фишори бисёр ҷиддии мухлисони мизбон дида мешавад. аз сӯи дигар албатта худи Равшан ҳам ҳаракат мекунад дар назди мухлисони сершумори худ дар бозиҳои хонагӣ намои оливу арзанда нишон диҳад. Ҷамшед Махсумов пас ба Алишер Раҳимов.
руслан халилоев ҳам имрӯз гуфтем дар ҳайати аввалия ҷо пайдо кард, аммо ин футболбоз ҷои ёдоварист, ки баъд аз осебе ки дошт дар оғози мавсим, акнун ба оҳистагӣ ба худ меояд ва дар ҳайати аввалия ҳам имрӯз мо ӯро дида истодем. Як бозигари дастаи артиш дар замин хобидааст. ҳуҷуми равшан бошад идома дорад. Фатулло Олимзода тӯбро дар канор қабул кард ва пеши роҳи ӯро гирифтанд. Бакинде Билонг Ҷерард бисёр олӣ бозӣ кард дар баробари Олимзода ва Фатулло ростӣ дар ҳамон ҳолат андаке тӯбро аз худ дуртар раҳо карда буд, ки ҳариф зуд он вазиятро бартараф карда тавонист. боз як кӯшиши дигар. Кабир Салимшоев ин дафъа партофти тӯбро анҷом медиҳад. хело ирсоли баланд ва ин партоф тавре мо мебинем аслан натиҷа надод ва аз эҳтимол дур нест инҷо офсайд будааст. бале дар саҳнаи такрорӣ мо шумо ин ҳолатро беҳтару хубтар мушоҳида кардем. дар ҳайати дастаи артиш назар ба бозие ки дар даври гузашта муқобили Эсхата дар сафар доштанд, онҷо пирӯзӣ ба даст оварданд, танҳо як тағйирот дида мешавад. Муҳаммад Иқбол Давлатов имрӯз 10 дақиқа аввал ба майдон баромад ва ӯ ба ҷои бозигари ҷавони даста Сулаймонзода, ки дар рақобати гузашта дар ҳайати аввалия буд, имрӯз бозиро аз дақиқаи аввал шурӯъ кард. агар мо мавсими гузаштаро ба хотир орем, дар ҳайати дастаи артиш ин футболбоз, яъне Муҳаммад Иқбол Давлатов хело зиёд бозӣ ҳам мекард. яъне яке аз он бозигароне буд, ки тақрибан ба таври доимӣ имконият дар ҳайати аввалия бозӣ кардан барояш дода мешуд. акнун ба оҳистагӣ хавфу хатар аз сӯи бозигарони дастаи равшан ҳам бештар мешавад ва тавре мо дидем ин ҳолати мушкилро дифогари дастаи артиш бартараф кард. Милош Милованович ирсоли тӯбро анҷом дод. Бакинде Билонг Ҷерард бошад тӯбро аз дохили ҷаримагоҳ зада берун кард. аввалин зарбаи кунҷии дастаи мизбон дар рақобати имрӯза. Муродали Ҳақназаров бо ҳамроҳи Ҷамшед Махсумов дар назди тӯб буданд. инак ирсоли тӯбро дидем, аммо ин партоф натиҷа намедиҳад. ва дарҳол дар аксулҳуҷум кӯшиши бозигарони дастаи артиш барои созмон додани вазъияти хатарнок дида шуд. довар бошад ишора бар он дорад, ки дар ҳамин ҳолат бубинед қоидаи бозиро вайрон кардааст Вайсиддин Сафаров дар мубориза бо Кабир Салимшоев. боз тӯб ба ихтиёри бозигарони дастаи равшан гузашт. аз канори чап Алишер Раҳимов ирсоли тӯбро анҷом медиҳад. фурсати зарбазанӣ ҳаст, вале ин зарба аслан рост сӯи дарвоза нарафта истода буд. ба ҳар ҳол ба дифогарони артиш муяссар шуд, ки зарбаро баргардонанд. Милош Милованович паси ӯ ба Меҳрубон Каримов. идомаи ҳамларо ҳоло боз ҳам бо иштироки бозигарони дастаи равшан мебинем. бениҳоят фаъол шуданд баъд аз 5 дақиқаи аввали бозӣ футболбозони мизбон ва мо пайдар ҳам ҳуҷумҳои хатарнокро мебинем. акнун сӯи дарвоза, ки каме холӣ гузошта шуда буд аз сӯи Ҳусниддини Маҳмадалӣ. дарҳол зарба аз ҷониби бозигари дастаи артиш сурат мегирад. ҳоло ҳатман саҳнаи такрорӣ ин вазъиятро барои мо шумо фикр мекунам пешниҳод хоҳанд кард. бибинед баъд аз тӯбрабоие, ки тақрибан дар маркази майдон буд, исломбек Исоқҷонов дар ин мубориза комёб шуд ва дарҳол сӯи дарвозаи ҳариф зарбаро равон мекунад. хуб, бархурд байни ӯ ва Милош Милованович ба миён омад, ки дар натиҷа ин футболбоз каме осеб гирифт.
ба оҳистагӣ шумораи мухлисон ҳам зиёд мешавад дар варзишгоҳи клуб арена. аз моҳи май фикр мекунам бозам соати оғози рақобатҳо дигар хоҳад шуд, яъне бештаре аз бозиҳо баъд аз соати 18 тибқи нақша дар моҳи май бояд сурат гиранд ва онҷо бозам барои мухлисон имконият ва шароитҳои беҳтар ба миён меояд, то ҷараёни бозиро бо иштироки дастаҳои дӯстдоштаи худ пайгирӣ кунанду тамошо намоянд. Салим Шӯев ба тӯб аз пои ӯ аз майдон берун мебарояд. дар маҷмӯъ ҷои ёдоварист, ки дастаи артиш бештари вақт тарҳи ҷойгиршавии худро дигар намекунад. онҳо имрӯз ҳам бо мавқеъгирии 4-4-2 ба майдон баромаданд. аммо дар оғози гузориш барои мо тавре ишора кардан, равшан имрӯз бо тарҳи ҷойгиршавии андаке дигар озими ин рақобат шудааст. ва аслан тарҳи ҷойгиршавии се дифоъгари марказӣ барои мо пешниҳод шуд, яъне 3-4-3. хоҳем дид, ки оё воқеан ҳам ҳамин гуна аст мавқеъгирии бозигарони дастаи равшан ё на. маъмулан тавре коршиносон мегӯянд, тарҳи ҷойгиршавии футболбозони ин ё он дастаро ҳангоми ба хатти дифоъ нишастан дақиқ муайян кардан мумкин аст. дар ҳуҷум албатта бештари вақт ба ислоҳ ҳамон эҷодкорӣ аст ва кӯшишҳои гуногун, амалу ҳаракатҳои инфиродӣ имкон намедиҳад ба пуррагӣ мавқеъгирии дурусти дастаҳо маълум карда шавад. инҷо хатоҳо пайдар ҳам ҳастанд. акнун футболбозони дастаи артиш тӯбро соҳиб шуданд. Басиддин Сафаров паси ӯ, аммо дуруст дарк накард ҳамдастаи худро Муҳаммад Иқбол Давлатов. ин футболбози ҷавон агар сари вақт пай мебурд ки ҳамдастааш ба куҷо мехоҳад пас диҳад, пас мумкин буд ки зудтар кушода шавад ва аз канор баъдан ҳамларо давом диҳад. Фатлулло Олимзода аввалин шуда ба тӯб расид. гузариши ӯро мебинем, бисёрам хуб ва зарбаро бошад Алишер Раҳимов комилан хато иҷро мекунад. чӣ гузариши олие буд аз канори рост аз сӯи Фатлулло Олимзода ва баъдан пасро ҳам бисёр дақиқ ба ҳамдастааш равон кард, аммо Алишер аз ин имконият истифода бурда натавонист. бори дигар метавонед бубинед дар он бориза бо дифоъгари бо таҷриба, аммо нисбатан дорои суръати пасти дастаи артиш, яъне Комрони Мирзохон. Фатлулло Олимзода комёб шуд. гузариши бисёр хуби ӯ, сипас пас ба Алишер Раҳимов дақиқ иҷро мешавад, аммо Алишер тавре мебинед зарбаро хато иҷро кард. Раҳимов ҳоло ҳаракатро давом медиҳад аз канори чап. акнун гузариши ӯро мебинем, аммо андаке боз истод ва ин партофти ӯ ба самти Кабир Салим Шӯев ҳеҷ натиҷае намедиҳад. Алишер Раҳимов гузариши хуби ӯ пас ба канори рост дақиқ иҷро нашуд. баъзан вақт футболбозон ҳамин гуна заҳматҳои бисёр хуби худро бо як пас ё партофти нодуруст барбод медиҳанд. мисле ки мо болотар гузариши Алишер Раҳимовро дидем. акнун хатои навбатӣ ин дафъа
Меҳрубон Каримов ба иштибоҳ роҳ дод. Айсиддин Сафаров бо тӯб. Пас ба канори чап. Бозам худи Сафаров. Исроил Холов, Макинде Билонг Ҷерард, Муҳаммад Иқбол Давлатов ва ин партов дурос ба дастони дарвозабони тими Равшан буд. Нафаре ки дар гузашта солиҳои зиёд дар ҳайати дастаи артиш бозӣ кардааст. Ҳусниддини Маҳмадалӣ. Дар авзанаи гузариши зимистона ӯ ба ҳайати тими Равшан пайваст. фоизи тӯбдорӣ 51% тавре мебинед он қадар тафовути калон байни дастаҳо дида намешавад. ва аслан Ҳусниддини Маҳмадалӣ як муддат дар дастаи артиш ҳам дарвозабони асосӣ буд. вале бештари вақт дар ин тим таи солҳои охир ки ба дарвозабонҳои хориҷӣ такя мекунанд. Ҳусниддини Маҳмадалӣ ба таври дуюмӣ имконият пайдо накард то дар ҳайати аввалия бозӣ кунад. аз ин сабаб мо ҳоло мебинем ки ин дарвозабон ба ҳайати дастаи дигар гузашт то таҷрибаи дуюмии бозӣ дошта бошад. ин дуруст аст аслан дӯстони гиромӣ, махсусан барои футболбозони ҷавон ки ояндаи худро меандешанд ва дар фикри ба роҳ мондани як карьераи бисёр хубам ҳастанд. лозим меояд то ҳатман дар ҳайати дастаҳое бошанд ки бештари вақт имкони бозӣ карданро пайдо кунанд дар майдон. ҳар қадаре ки зиёдтар дар ҳайати захиравӣ мешинад футболбоз, аслан ин барои бозигароне ки синни солашон боло бошад шояд чандон бадӣ надорад, аммо барои футболбозони ҷавон беҳтар аст доимо дар ҳайати аввалия қарор гиранд ва ё ин ки аз ҳайати захиравӣ ба майдон баромада таҷрибаи дуюмии бозӣ касб кунанд. Принс Кобла дар лаҳзаи қаблӣ тавре дидед ирсоле ки аз канори чап буд зуд пеш баромада онро соҳиб шуд ва бо ҳамин ҳуҷуми дастаи рақибро бартараф кард. дар воқеъ агар мавқеъгирии бозигарони дастаи Равшанро шумо тӯли дақиқаҳои сипари шуда аҳамият дода бошед, чунин ба назар мерасад ки 3-4-3-ро интихоб кардааст Дмитрий Черишев. дар ин бора ҷузъиётҳоро каме баъдтар мегӯем. Муҳаммад Иқбол Давлатов инҷо тӯбро дар майдон нигоҳ дошта тавонист. гузариши ӯро мебинем. Пас вазъияти хатарнок метавонист ба миён ояд, аммо Абдухалил Боронов саросема шуда зарба зад ки он зарба бо расиш ба яке аз футболбозони Равшан аз майдон акнун берун шуд. Ҷонибек Шарипов хело ирсоли баланд ва бо ҳамин тӯб аз майдон берун мебарад. хуб, чунин ба назар мерасад ки дӯстони гиромӣ сегонаи футболбозони хатти ҳамлаи дастаи Равшанро Фатҳулло Олимзода, Кабир Салимшоев ва ҳамчунин Алишер Раҳимов ташкил медиҳанд. Раҳимов дар канори чап, Фатҳулло Олимзода баъзан вақт дар рост, баъзан вақт дар марказ ва Кабир Салимшоев ҳам нафаре аст ки бо Фатҳулло Олимзода зуд мавқеи худро иваз мекунад. ҷо муборизаи бисёр хуб тӯбро бои футболбозони дастаи Равшанро мебинем. Алишер Раҳимов пас медиҳад ин бор. Ҷамшед Махсумов маҷбур шуд боз ба қафотар тӯбро равон кунад. Милованович бо аз даст дод дар ҳолати қаблӣ ва дар ниҳояти кор қоидаи бозиро ҳам ин футболбоз вайрон кард. ҳамон лаҳзае ки зидди Франсуа Эненге қоидаи бозиро Милош Милованович вайрон кард.
мубориза идома меёбад ва инҷо тавре мо шумо дида истодем талошҳои Кабир Салимшоев боисбарон шуд то аут ба нафи дастаи онҳо таъин гардад. гузариши бисёр хуб аз канори рост, аммо дар идома тавре мо шумо шоҳид шудем туп бевосита ба худи бозигари Равшан Алексей Фирсов расида аз майдон берун баромад. як бори дигар саҳнаи такрориро диданатон мумкин. Читавр дар анҷом туп бевосита ба худи Алексей Фирсов расид. Франсуа Энеге инҷо акнун шонс пайдо мешавад ва зарбаи задаи ин легионери дастаи артиш хато меравад. аз бисёре аз мавқеҳое ки пайдо мекунанд барои зарбазанӣ футболбозони артиш зуд истифода бурда истоданд то ҷониби дарвозаи ҳариф зарба зананд. Абдухалил Боронов дар ин мубориза фаъолтар буд ва пас мас аз сӯи ӯ ба Франсуа Энеге иҷро шуд. ин футболбоз тавре мо дидем зарбаро иҷро кард. Бакинде Билонг Ҷерард партофти ӯ ба наздикии ҷаримагоҳи ҳариф буд, аммо дар идомаи мубориза ба бозигарони артиш муяссар нашуд тӯбро бигирад. мо болотар гуфтем ки аслан ду ҳамлагар дорад тими артиш, яъне Абдухалил Боронов ва ҳамчунин Исоқҷонов, аммо чунин ба назар мерасад ки Франсуа Энеге низ бештари вақт дар нақши ҳамлагар пайдо мешавад. инҷо бояд қайд кунем ки бо ӯ Ислом Исоқҷонов ва баъзан вақт Абдухалил Боронов зуд мавқеи худро иваз карда истоданд. яъне яке аз ин ду ҳамлагар вақте поён мефарояд ба хаттини муҳофиза, ҳатман Франсуа Энеге ба ҷои яке аз онҳо ба хатти ҳамла мегузарад. маҳз баъзан вақтан ҳамин ҷои ивазкунии байни ҳамаи футболбозон метавонад боиси нофаҳмиҳо барои бозигарони рақиб шавад, чунки дар лаҳзаҳои омодагӣ ба бозӣ пеш аз шурӯи он ҳатман рақам ба рақам тақсимбандии футболбозон ҳам ҳаст байни якдигар, яъне ба истлоҳ муроқибати як ба як бояд бошад дар баъзе аз мавридҳо. вале футболбоз чунин нафаре ки ба ӯ вобаста шудааст, ӯро дар ҳамон мавқеи худ вақте пайдо намекунад, ман инҷо каме нофаҳмӣ метавонад ба миён ояд. инҷо қоидаи бозӣ вайрон шуд. Насрулло Кабиров дар ин ҳолат қоида вайронкуниро ба эътибор мегирад. агар аҳамият дода бошед, тақрибан 15 дақиқаи аввали ин бозӣ хело бо суръати баланд ва бо ҷолибияти хос ҷараён гирифт. баъд аз он ҳуҷумҳо кам шуданд, хавфу хатар ҳам аз ҳарду ҷониб коҳиш ёфт. вале фикр мекунам дар пеш боз дақиқаҳои зиёде ҳаст, махсусан дар анҷоми қисми якум ки дастаҳо бо нишон додани як бозии бисёр хубу ҳуҷумкор моро шод карда метавонанд. аут ба фоидаи дастаи мизбон.
тубро дар маркази майдон футболбозони дастаи меҳмон гирифтанд. Вазъияти бисёрам хатарнок аст. Имконияти беҳтарин, зарба ва гол. ҳисоб кушода мешавад, аммо дарҳол офсайдро ба қайд мегирад сардовари бозии имрӯза Насрулло Кабиров. ҳаракатҳои бисёр олӣ дошт Ислом Исоқҷонов. инро бояд махсус қайд кунем ва мо ҳоло имкон дорем саҳнаи такрориро бубинем. дӯстони гиромӣ, хуб ин ҳолате ки ирсоли тӯб анҷом дода шуд, албатта аз ин стопкадр ба ислоҳ мо шумо дидем ки офсайд буд, аммо ҳолатро боз худи доварон дар ҳуҷраи вар ҳатман тафтиш карда мебароянд ва хулосаи ниҳоиро баъд аз чанд лаҳза сардовари рақобати имрӯза эълон хоҳад кард. ҳаракатҳои Исломбек Исоқҷонов ба ҳар ҳол дар лаҳзаи қаблӣ бисёр ҷолиб буд. агар аҳамият дода бошед, тӯбро қабул кард, ҳаракатро давом дод, дарвозабони ҳарифро гузашт ва баъдан зарбаро бехато иҷро кард. ҳоло то лаҳзае ки довар иҷозат надиҳад барои ба бозӣ даровардани тӯб, мо шумо интизор мешавем ва маълум мекунем ки расман офсайдро ба қайд мегиранд ё на. норозигии Дмитрий Черишев ва бубинед ба марказ ишора мекунад, ва ин маънои онро дорад ки гол ба қайд гирифта шуд. дӯстони гиромӣ, Насрулло Кабиров баъд аз он ки интизор шуд, аз ҳуҷраи вар ба хулосае омаданд ва шояд дақиқан ҳам бо кашидани хатҳо маълум карданд ки онҷо ҳеҷ гуна офсайд набуд ва мо шумо бо ҳамин голро мебинем. болотар ман таъкид кардам ки аз он стопкадре ки барои мо пешниҳод шуд, аллакай тӯб дар фазо буд, яъне дар ҳаво буд. аз он ҷо мо дақиқ маълум карда наметавонистем ки офсайд ҳаст ё на. барои мо стопкадри ҳолати дигар лозим аст. бале, ана ин ҳолат ва худатон метавонед бубинед ки воқеан ҳам офсайд нест ва ҳатто бо хатти сурх барои мо нишон медиҳанд ки ҳангоми ирсоли тӯб ба самти Исломбек Исоқҷонов ҳеҷ гуна офсайд дида намешавад. голро бо ҳамин ба қайд гирифтанд. хуб, дӯстони гиромӣ, ҳоло хоҳем дид ки дар идома боз талошҳои дастаи артиш чӣ натиҷаҳо медиҳад, аммо маълум аст ки равшан дар хонаи худ зидди ин ҳариф имрӯз тавре гуфтем бо ҳадафҳои бисёр мушаххас ва баланд вориди майдон шудааст. ҳатман дар идома онҳо барои ҷуброн кардани голи сардодаи худ мубориза мебаранд. зарбаи кунҷӣ ба фоидаи футболбозони дастаи мизбон таъин мешавад. Исломбек Исоқҷонов дар ин мавсим боз як голи дигарро ба номи худ сабт кард. бори дигар метавонед бубинед ҳолате ки ирсоли тӯб ба самти ӯ сурат гирифт. он ҷо Алишер Холмуродов мехост ҳолати офсайди сунъиро ба вуҷуд орад, аммо комёб нашуд ва мо тавре дида истодаем Исломбек Исоқҷонов воқеан ҳам ҳаракати бисёр олӣ дошт, мисли ҳамлагарони воқеан ҳам бо таҷриба. аз он фурсат истифода бурд, аммо Милош Милованович дар ҳамин лаҳзаҳо шонси баробар кардани ҳисобро аз даст медиҳад. таваҷҷӯҳ кунед ба ин партофт. касе дар рӯ ба рӯи ӯ нест, танҳо ба тӯб дуруст расидан ва зарбаро ростсӯи дарвозаи Принс Кобла иҷро кардан лозим буд, аммо аз удаи ин кор Милош Милованович набаромад. бениҳоят шонси хуберо дар ҳолати қаблӣ аз даст доданд футболбозони равшан. боз ҳам ирсоли навбатии тӯб аз зарбаи кунҷӣ ба дохили ҷаримагоҳ сурат мегирад. партофтҳо тавре мебинед бештари вақт мустақим ҷониби ҷаримагоҳ равона мешаванд то ин ки ҳангоми мубориза дар қабати дуюм бозигарони дастаи равшан имконият пайдо кунанд. хуб, паси голӣ дар ҳамон лаҳза аз сӯи Исроил Холов анҷом дода шуд. дӯстони гиромӣ, ва бубинед ин бозигар ки аслан дар чандин мавқеъҳо дар майдон бозӣ карда метавонад. қаблан дифоъгари марказӣ буд. мо махсусан дар синни соли наврасияш ӯро дар нақши дифоъгари марказӣ дида будем. ҳатто дар чемпионати ҷаҳон дар Бразилия иштирок карда буд. ӯ баъдан вақте ба артиш гузашт дар канори хатти дифоъ ҳам бозӣ кард, дар канори хатти ним муҳофиза ҳам
баъзан вақт дар маркази хатти нимуҳофиза ҳам бозӣ мекунад ин футболбоз. ман Исроил Холов нафаре аст ки қаблан дар дастаҳои дигар ҳам бозӣ кардааст, дар Локомотив, дар Регат кардааст ва ҳамакнун дар Артиш равнамоӣ дорад. бори дигар метавонед бубинед ин ҳамон лаҳзае ки партофти дақиқро анҷом дод ба ҳамдастааш Исроил Холов ва аз имконияти худ Исломбек Исоқҷонов чӣ гуна истифода бурд барои мо такроран ҳамон ҳолатро пешниҳод карданд. ирсоли тӯб ба канори рост. инҷо акнун вазъияти хатарнок аст бо иштироки бозигарони Равшан, аммо ин фурсат бартараф мешавад. хуб, довар ишора ба он мекунад ки тӯб ба дасти футболбози дастаи Артиш расид. аз ин хотир рафти бозиро қаблан манъ кард ва ҳоло меравад ба назди боз як футболбози дигаре ки осеб гирифтааст. биёед бубинем. Алексей Фирсов ба ҳамла ҳамроҳ шуд. дар ҳол ирсоли тӯб аз сӯи ӯ буд. Алишер Раҳимов мубориза бурд, аммо имконият барои ин футболбоз пайдо нашуд ва бозигари дастаи Артиш ки он ҷо садгузорӣ кард, Комрон Иброҳимов осеб гирифтааст. ҳоло ба ӯ кӯмаки тиббӣ бояд расонанд. ҳамлагари дастаи Артиш қаблан 2 гол дошт. Исломбек Исоқҷонов акнун голи севими худро ба ҳадаф расонд ва дар рӯйхати нишонзанҳои беҳтарини чемпионат ҳоло ӯ дар баробари Шарафҷон Солеев аз ҳосилот ва ҳамчунин Ҷозеф Ҳакомадӣ аз ин тим дар сегонаи пешсафон аст. аз ҳайати дастаи Равшан 2 нафаре ҳастанд ки 2 голи доранд. инҳо Фатулло Олимзода ва Муҳаммадалӣ Азизбоев мебошанд. хуб, дӯстони гиромӣ, мо тағйиротро мебинем. Алишер Холмуродовро аз майдон мегирад мураббӣ ва ба ҷои ӯ Окоронкво бо рақами 94 ба майдон мебарад. ҳамон иштибоҳи қаблиро истоди мураббиён набахшиданд ба фикрам. Алишер Холмуродов хост офсайди судӣ ба вуҷуд орад, аммо хато кард ва дар натиҷа шонси бисёр хуберо Артиш истифода бурда ба задани гол муваффақ шуд. инҷо корти зард албатта ба бозигари дастаи Артиш нишон дода мешавад. ҳеҷ гуна баҳсу даъвоҳоро қабул надорад Насрулло Кабиров ва худи Абдухалил Боронов ҳам инро дуруст дарк мекунад. зидди Муродалӣ Ақназаров инҷо қоидаи бозӣ вайрон шуд. албатта мавқеъгирии ҳарифро намедид Абдухалил Боронов, аммо ин ба истлоҳ гӯем масъулиятро кам намекунад ё масъулиятро аз дӯши ӯ дур намекунад. аут ва он ҳам ба фоидаи дастаи меҳмон. тибқи нақшаи баргузории рақобатҳо дар доираи даври шашуми Лигаи Олӣ имрӯз 2 бозӣ сурат мегиранд. Равшан дар хонаи худ бо Артиш бозӣ мекунад ки мо шумо дар пахши мустақим тамошо карда истодаем ва дидори дигар бо иштироки Истарафшану Эсхата дар варзишгоҳи марказии шаҳри Истарафшани Бостонӣ бояд баргузор шавад. барномаи рақобатҳои ин давр бо ҳамин ҷанбаст мешаванд. инҷо Каримов ҳам чандон хуб ва боварибахш бозӣ накард. футболбозони дастаи
артиш қариб буд боз як имконияти дигар пайдо кунад. аут ба фоидаи дастаи артиш аст. инҷо баҳс фоида надорад. партофто яке паси дигаре хатарнок шуда истоданд то рафт аз сӯи бозигарони дастаи артиш ва бубинед боз як зарбаи дигар дар анҷоми ин ҳамла сӯи дарвозаи ҳусниддини маҳмадалӣ зада шуд. ва чӣ хатои бисёр дағалеро ин лаҳзаҳо мову шумо дидем. ин бозигаре ки ҳамагӣ чанд лаҳза пештар аз ин ба ҷои алишер холмуродов ба майдон баромада буд, қариб буд иштибоҳи ҳатто дағалтар аз ӯро содир кунад ва ин баъдан метавонист аслан ҷуброннопазир бошад. дӯстони гиромӣ, чунки қариб монда буд то бозигарони артиш аз ҳамон фурсат истифода бурда ҳатто ба задани голи дуюм низ муваффақ шаванд. боронов пас ба канори рост, аммо андаке босуръаттар ва муҳаммад иқбол давлатов шонс надошт то дар ҳамон лаҳза ба тӯб расад. ҳоло аз милош милованович хоҳиш карда шуд ки берун аз майдон барои аду кӯмаки тиббӣ гирад. ба назарам шояд аз бини ӯ хун ҷорӣ шуда истода буд. маҳз аз ин сабаб аз ӯ хоҳиш карданд ки аз майдон берун баромада кӯмаки тиббӣ гирад. баъдан иҷозати баргаштан ба майдон албатта дода мешавад. зарбаи кунҷӣ ба фоидаи дастаи мизбон ҳоло таъин мешавад. ҷамшед мақсумов бо ҳамроҳии муродалии ҳақназаров дар назди тӯб ҳастанд. мақсумов ирсоли тӯбро анҷом дод. ин вазъият бартараф шуд аз сӯи бозигарони ҳариф. хуб тавре мебинем дар маркази майдон аз нав футболбозони дастаи артиш тӯбро мегиранд. франсуа энеге пас ба қафо. акнун бозигарони артиш ҳаракат карда истодаанд ки саросема нашуда. муҳимтар аз ҳама ин лаҳзаҳо тӯбро дар ихтиёри худ нигоҳ доранд. ҳатман дар идома барои онҳо боз вақте контроли тӯбро беҳтар ба роҳ мемонанд, фурсатҳо барои ба роҳ мондани ҳамла ҳам пайдо мешаванд. дар футболи муосир яке аз талабҳои асосие ки ҳаст ба бозигарон ин доимо кӯшиш кардан барои нигоҳ доштани тӯб дар ихтиёри даста аст. дар ҳар вазъияте ки набошад футболбозон бояд кӯшиш намоянд то контроли тӯбро дар ихтиёри дастаашон таъмин кунанд. партофти тӯб ба канори чап. муҳаммад иқбол давлатов акнун ба ин канор гузаштааст. ҳоло идомаи ҳуҷумро мебинем. вазъияти хатарнок аст ва франсуа энеге чӣ гуна шонс дошт дар ҳолати қаблӣ. аслан шояд ӯ дарк накард ки тӯб аз дифоъгари дастаи равшан метавонад гузарад. исоқҷонов инҷо акнун партофти ӯ натиҷа намедиҳад. ҷамшед мақсумов бошад ҳангоми пас додан ба қафо ба хато роҳ дод.
бори дигар бубинем. Исоқҷонов инҷо ирсоли тӯбро анҷом додааст ва тӯб аз Меҳрубон Каримов мегузарад. дар бозиҳои қаблӣ Меҳрубон Каримов дар қабати дуюм хело хуб бозӣ карда буд, аммо агар аҳамият дода бошад дар рафти ин дидор чандин ҳолатҳое буд ки ӯ ҳам ҳатто наметавонад ҳангоми ирсолҳое ки баланд анҷом дода мешавад дурусту бехато ба тӯб бирасад ва тӯбро аз ҷаримагоҳ бо сар зада берун кунад. Барои мисол дар баъзе аз ҳолатҳо Меҳрубон Каримов пас ба канори чап. қоидаи бозӣ инҷо вайрон шуд. Бале, назиди Ҷамшед Махсумов. Франсуа Энеге қоидаи бозиро вайрон кард. бозигарони артиш ҳаракат карда истоданд ки имконият ба ҳариф надиҳанд. аммо аслан рафти бозии имрӯзаро агар аҳамият дода бошед, ин бозие аст ки тақрибан баробар ҷараён дорад, яъне ҳар даста имкониятҳои хатарноки кӯшиш мекунанд ба вуҷуд доранд ва фурсатҳои хуберо ҳам дар ин байн ҳар ду даста то кунун дар ихтиёр доштанд. равшан низ мисли ҳамин ҳуҷуми охирине ки дошт як қатор вазъиятҳои хатарноки дигареро қаблан ба вуҷуд оварда буд. Ақназаров пас ба қафо. Меҳрубон Каримов, Ҷамшед Махсумов ва ин ирсоли тӯб хато аст. вақти асосӣ ҳам хотима ёфт дӯстони гиромӣ. ҳоло барои мо маълум мекунам ки чанд дақиқа вақт илова шудааст. 3 дақиқа ҳафтидани бозигари дастаи артиш бошад. инҷо ҳеҷ натиҷае намедиҳад. довар аз дарвозабони дастаи равшан талаб мекунад ки тӯбе ки дар ҳоли ҳаракат буд онро ба бозӣ надарбурад. медонад ин ҳолат шояд барои чизи дигар ҳам ҳаст, яъне ин бори аввал нест. аз рӯи ишораҳои Насрулло Кабиров ва суҳбате ки ӯ бо дарвозабони ҳариф дорад, инро пай бурдан мумкин аст. дарвозабон инҷо чӣ ҳолате ба миён меояд акнун. нофаҳмӣ байни дифоъгари дастаи Равшан ва дарвозабони онҳо. хуб, қоида вайронкунии Исломбек Исоқҷонов ба эътибор гирифта шуд, аммо саволи асосӣ ин аст ки чаро чунин ҳолат аслан ба миён омад. Эбука дифоъгари марказии дастаи Равшан ки дар миёнаи қисми якум ба майдон баромад, бубинед каме нофаҳмӣ дошт бо дарвозабон ва мо дар саҳнаи такрорӣ мебинем ки Исломбек Исоқҷонов аз қафо истода воқеан ҳам қоидаи бозиро онҷо вайрон кардааст. ҳоло довар корти зарб ба фикрам боз ҳам нишон дод. вале саволи асосӣ ин аст ки ба ки? Ба Фатҳулло Олимзода. чаро? шояд барои эътирозҳое ки доимо ӯ баён мекунад.
зеро дар лаҳзаи қаблӣ мо аслан ҳуҷуми дастаи равшанро дида истода будем. боз як партофти дигар, аммо ин ирсол акнун натиҷа намедиҳад. Каримов, партофти ӯ ба канор. инҷо тӯб дар майдон нигоҳ дошта шуд ё на? На. Насрулло Кадиров дарҳол ишора мекунад ки тӯб аз хат гузаштааст. ва бо ҳамин тамом дӯстони гиромӣ 3 дақиқа вақти илова кардаи Насрулло Кабиров ба нимаи якуми бозӣ хотима ёфт. дастаҳо ба танаффус мебаранд. ҳисоб 1-0. голи ягонаро Исломбек Исоқҷонов дар ин дидор токунун ба ҳадаф расондааст. аслан хатои қаблии худро шояд чандон ба гардан намегирад, аммо дар саҳнаҳои такрорӣ мо шумо дидем ки легионери ӯзбекистонии дастаи артиш онҷо воқеан қоидаи бозиро вайрон кард дар мубориза бо Эбука. хуб, қисми якум дар маҷмӯъ хуб буд. ҳамлаҳо тарафайн буданд, яъне дутарафа буданд. аз ҳарду ҷониб ҳуҷумҳои хатарнок ба миён омад, аммо равшан гол зада натавонист. хоҳем дид ки дар қисми дуюм боз чӣ натиҷае дар ин дидор ба қайд гирифта мешавад. ҳоло бошад танаффус.
دوستان گرامی و بینندگان ارجمند، بار دیگر شما را خوش آمدید میگوییم با تماشای یکی از جالبترین و مهمترین بازی ها در دوره رقابت های دور ششم لیگ اولی. این بازی با اشتراک دسته‌های روشنی شهری کلوب و کلوب مرکزی ورزشی ارتش از دوشنبه است که در کلوب آرنا صورت گرفته ایستاده است و ما و شما بعد از خاتمه قسم یکم طور می‌بینیم حساب 0-1 با فایده دسته ارتش میباشد. گل یگانه را اسلامبک اسحاقجانов در این دیدار به هدف رساند. با شروع قسم دوم در حال دو تغییرات در حیاتی دسته روشن دیده شد و ما از این تغییرات علاقه پای بردن اما ممکن است که چگونه از رفتی بازی و نتیجه که بود در نیمه یکم سرمربی این دسته دمیتری چرشف ناراضی است. خوب به میدان برآمدن سعید کوچو کاپیتان اساسی دسته و همچنین محمد علی عزیزبویف و خواهیم دید که این دو بازیگر اکنون در رفتی قسم دوم چگونه با نتیجه عمومی دسته روشن تاثیر رسانیده میتوانند. حالا حیات‌های هر دسته رو برای شما یک بار دیگر یادآور میشم. این بار از دسته مهمان باید شروع کنیم. یک فوتبال بازی دسته روشن کمی آسیب گرفته است. پرینس کوبلا در خط درگذاری دسته ارتش است. فوتبالبازان خط دفاع در مرکز بکیند بیلونگ جرارد و کامران میرزاخان هستند. از کنارها جانی بیک شریپوف و کامران ابراهیموف بازی دارند. در خط نیم محافظه وحیدالدین سفرов، اسرائیل خولов، محمد اقبال давлатов و فرانسوا انگه هستند. حملگران عبدالخلیل بارانов و اسلامبک اسحاقجانов به حساب می‌روند. سرمربی دسته فیضعلی давлатов است. خب طور با ما بار دیگر اطلاع داده ایستادند. سعید کوچو با همراهی بازیگر دیگر محمد علی عزیزگویف از هیئت ذخیروی به میدان برآمدند. جای یادآوری است که در هیئت روشن اصلا در قسم یکم هم یک تغییرات بود که ما و شما آنجا از هیئت ذخیروی به میدان برآمدن ابوکا اوکورونکو را دیدیم و این فوتبالباز به جای علیشیر خولمرادов که اصلا هنگام با وجود آوردن افسایدی صنعی اشتباه کرد وارد میدان شده است. حالتی که آسیب گرفت فتح‌الله علیمزاده برای ما آن را تکرارا نشان دادند و بعد از خاتمه قسم یکم دو نفر فوتبالبازانی که عوض شدند، یکی میلوش میلوانویچ و دیگری رسلان خیلویف بودند. به جای آنها آن دو بازیگری در کلوب گفتم وارد میدان شدند. اکنون با پورگی هیئت دسته روشن رو برای شما معرفی میکنیم. حسین‌الدین محمد علی در خط دروازه، فوتبالبازان خط دفاع الکسی فیرسوف، مهربان کریموف و اکنون سعید کوچو خواهند بود. در موقع دیگر بازی کرده ایستادند علیشیر رحیموف، کبیر سلیمشوی، فتح‌الله علیمزاده، مرادعلی حقنظرов، جمشید مقسومов، ابوکا اوکورونکو، محمد علی عزیزگویف و همچنین بازیگری دیگری که بالاتر گفتیم سعید کوچو. سرمربی دسته دمیتری چرشف از روسیه. سعید هنگامی پاس دادن خطا کرد. کامران ابراهیموف توپ را با بازی می‌دارد ولی این همه تلاش‌ها و مبارزه بازیگرانی دسته ارتش در حالت قبلی هیچ نتیجه نداد. پایده بازی ویران شده است و حالا اکنون پرینس کوبلا هم اشاره بر آن دارد که بعد از برخورد با محمد علی عزیزگویف آسیب برداشت. عزیزگویف اصلا پیش از این با دفاعگری حریف کمی برخورد داشت. باید ببینیم همین حالت با کامران میرزاخان و بعدم پرینس کوبلا با او برخورد. ابوکا دفاعگری مرکزی با یک پرتاب توپ را به حملگری دستش روان میکند اما در این مبارزه ها عزیزگویف کامیاب نشد. در نیمه یکم از حساب فایزی توپداری 56-44% برتری دسته روشن بود. ضربه ها 4-7، ضربه های راست 3-4
аз рӯи ин ду нишондиҳанда артиш беҳтару хубтар буд. Зарбаҳои кунҷи 4 бар 2 ба фоидаи Равшан. қоидаи вайронкуниҳо 2 бар 4, кортҳои зард 1 бар 1. маслан бархурде ки Принс Кобла бо футболбози дастаи Равшан дар ҳамон ҳолат дошт, он қадар ҷиддӣ набуд. Яъне ҳосиби гирифтаи Принс Кобла набояд ин қадар ҷиддӣ бошад, чун як бархурди оддӣ буд. вале маълум аст ки баъзан вақт дар ин гуна ҳолатҳо одатан футболбозон дар маҷмӯъ агар бигирем ин чиз хоси аксари чемпионатҳо аст ки ислоҳ ҳиллаву найранг ҳам мекунанд танҳо ба хотири вақту кашол будан. футболи аврупо шояд маҳз бо ин вижагии худ куллан тафовут дорад аз футболи кишварҳои дигар ки маъмулан мо ин чизҳоро камтар мебинем ва табиист вақте ки барои бозӣ дар ин сурат пайдо мешавад хело ва хело зиёд хоҳад буд. Принс Кобла ишора мекунад ки на, ӯ зарба намезанад, балки ҳамдастааш бояд тӯбро ба бозида кунад. Макинде Билонг Ҷерард тӯбро бо як зарбаи қавӣ ба нимаи майдони ҳариф равон кард, аммо боз зуд футболбозии дастаи Равшан боз соҳиб шуда кӯшиш намуданд то ҳамлаи худро бароҳ кунанд ки он ҳам самар надод. дар маҷмӯъ агар бигирем дар қисми якум тақрибан тавре мо гуфтем бозӣ баробар буд, аммо аз ҳисоби имкониятҳо дастаи артиш беҳтару хубтар ба назар расид ва худи зарбаҳои ростам бартарии артишиёнро дар баробари Равшани Кулоб нишон медиҳад. вале қисми дуюм моло дар пеш аст. хоҳем дид ки истиёди мураббиёни дастаи Равшан бо тағйиротҳое ки ворид карданд чӣ гуна метавонанд рафти бозиро дигаргун кунанд ва оё Равшан ба натиҷаи зарурии худ ноил мешавад ё на. аз канори рост ирсоли тӯбро дидем ва дарвозабон инҷо омода буд. солҳои охир дар бозиҳои байнихудие ки ин ду тим байни ҳам анҷом медиҳанд бештари вақт Равшани Кулоб комёб аст ва охирин ғалабае ки артиш дар баробари Равшан дар чемпионат ба даст овард ҳанӯз ба соли 2021 бармегардад. 22 сентябри соли 2021 онҳо дар сафар 2-1 Равшанро шикаст дода буданд. баъд аз он 6 маротиба аз Равшан мағлуб шуданд ва боз се бози дигар мусовӣ хотима ёфта буд дар ин байн. мавсими гузашта як бозӣ мусовӣ шуд, сараввал дар ҳамин майдон, баъдан дар сафар Равшан тавонист артишро ноком кунад рӯзи 28 сентябр. умуман омори Равшан муқобили артиш хело хуб аст ва ҳатто ҳолатҳое буд ки дар мусобиқаи ҷоми кишвар ҳам Равшан муқобили артишиён комёб шуд. бо голи бисёр зебои Салоҳиддин Эргашев дар нимаи дуюми мавсими гузашта Равшан муқобили артиш тавонист комёбиро ба даст овард. он бозӣ дар варзишгоҳи Талпаринаи шаҳри Турсунзода сурат гирифта буд. як рақобати бисёр ҷолибам буд. рости сабабиён ки ҳамон бозиро шарҳ дода будам, ҷузъиёти зиёди он рақобат докун дар хотирам ҳам боқӣ мондаст. дӯстони гиромӣ, ҳоло талоши навбати бозигарони Равшанро тавре мо мебинем бесамар ҷамъбаст мешавад ва Равшан пирӯзиро дар ҳоле ба даст овард дар ҳамон рақобати болозикри мо ки аслан як нафар кам буд дар поёни қисми аввал. ҳамлагари марказӣ онҳо баъд аз гирифтани 2 корти зард аз майдон хориҷ шуда буд ва ба ҷои ӯ мо
тавре дидем бозигарони дигар тавонистанд натиҷаи дилхоҳро ба даст оранд. Салоҳиддин Эргашев бениҳоят гӯли зебоиро барои Равшан дар ҳамон дидор ба ҳадаф расонд. Аввалин тағйирот дар ҳайати дастаи артиш. Франсуа Энеге аз майдон гирифта шуд ва ба ҷои ӯ Умарҷон Шарипов ба майдон баромад. дастпарвари мактаби футболи вахши шаҳри Бухтар. ва бояд бигӯем ки Умарҷон Шарипов аз сулодаи футболбозон аст аслан. бародари ӯ Умед Шарипов яке аз истеъдодҳои бисёр хуб буд, то ба тими миллии кишвар ҳам ҷалб мешуд, аммо баъдан натавонист то ба охир дар як сатҳи баланд фаъолияти бозигарии худро давом диҳад. Фатҳулло Олимзода ирсоли ту ба сӯюл ва дарвозабон ин вазъиятро тавре мо шумо мебинем бартараф мекунад. Меҳрубон Каримов ирсоли тӯбро ба канори чап равон кард. Саиди Ковузшо ба Ҷамшед Махсумов пас дод. Сипас ирсоли тӯб ба Фатҳулло Олимзода буд. Олимзода бошад ба даруни ҷаримагоҳ партофти тӯбро анҷом дод, аммо бенатиҷа. Абдухалил Боронов гузариши ӯро мебинем ё на? На. Меҳрубон Каримов дар ин мубориза комёб мешавад ва имкон намедиҳад ба футболбозӣ бо таҷрибаи ҳариф. Абдухалил Боронов яке аз он бозигароне аст ки дар тими Равшан ҳам дар гузашта бозӣ кардааст. умуман дар лигаи олии мо чунин футболбозон кам нестанд, ки дар давоми фаъолияти бозигарии худ дар ҳайати дастаҳои гуногуни лигаи олӣ бозӣ карданд. Яъне чунин ҳолат хело зиёд дида мешавад. ба нудрат нафароне метавон пайдо кард, ки тамоми карьераи футболбозии худро дар як даста гузаронида бошанд ва ин ки ҳамагӣ дар як ё ду даста бозӣ карда бошанд. бештаре аз онҳо аз як мавсим ба мавсими дигар ҳатто бошгоҳи худро иваз мекунанд. идомаи фишороварии футболбозони дастаи Равшан. Азизбоев инҷо акнун тӯб аз майдон берун мешавад. ва бубинед норозигӣ баён карда истодааст ба бозигари дастаи артиш Муҳаммадали Азизбоев. мубориза давом дорад. хело ҳаракатҳои хуби Фатҳулло Олимзода. идомаи ҳаракатҳои ӯро мебинем чӣ гуна шонс ва ин имконияти олитарин аз даст меравад. Азизбоев хато кард ин бор. дар қисми якум мо шумо айнан тақрибан аз ҳамин гуна ҳолат иштибоҳи Алишер Раҳимовро дида будем. дар қисми дуюм бошад ин хато боз ҳам такрор шуд. Фатҳулло Олимзода бисёр олӣ бозӣ кард инҷо. ҳаракатҳои беҳтарини ӯ ва дар қисми якум ҳам ҷои таъкид аст, ки маҳз ӯ чунин вазъиятро ба миён оварда буд. инҷо бубинед аз оғоз муборизаи Саиди Ковузшо, ки то ба охир талош кард ва баъдан Фатҳулло Олимзода бениҳоят гузариши олӣ дошт. аммо чӣ шонси олиеро дастаи Равшан аз даст дод дар ҳамон ҳолат. хуб, Саиди Ковузшо аз ҳамдастаи ҷавонаш албатта мепурсад, ки чаро чунин шуд? чаро ӯ натавонист дар ҳамон ҳолат аз шонси беҳтарини худ истифода барад? Муҳаммадали Азизбоев нафаре аст, ки дар бозии гузашта дар дақиқаи 86 ба дарвозаи Парвоз дар сафар голи ягонаро зад ва тавонист пирӯзии Равшанро таъмин кунад. умуман ин мавсим ду гол дорад ин ҳамлагар. агарчанде бештари вақт аз ҳайати захиравӣ ҳам ба майдон барояд, вале кӯмаки хуб расонида тавониста истодааст Муҳаммадали Азизбоев.
то ба охир бубинед чӣ гуна мубориза ҷараён дорад. довар ишора мекунад ки ҳеҷ чиз нест, бозӣ бояд давом ёбад. Фатулло Олимзода хело олӣ дар канор талош мекунад ва пайваста барои ба даст овардани тӯбу роҳандозии ҳамлаҳо саҳми назаррас дорад. Эбука Муродалӣ Ҳақназаров пас ба канори рост. Ҷамшед Махсумов акнун ба марказ меояд ва боз ба қафо пас медиҳад. Ҳақназаров, Алишер Раҳимов ва дар ин лаҳзаҳо тавре мо мебинем акнун Саёди Ковусшо натавонист тӯбро бигирад, дактараш пеши роҳи ӯро гирифтанд. ин панҷумин зарбаи кунҷӣ аст ба фоидаи футболбозони Равшан. Мухлисон аз дастаи худ гол талаб дорад. мебинем ки вазъияти стандартии навбатӣ ба Равшан чӣ медиҳад. ирсоли тӯб, шонси навбатӣ бисёр хуб аст, аммо ин бор акнун дарвозабон Принс Кобла зарбаи задаи Муҳаммад Али Азизбоевро бартараф кард. бори дигар метавонед бубинед. албатта зарба чандон хуб набуд, аммо ба ҳар ҳол рост сӯи дарвоза рафта истода буд ки метавонист барои Принс Кобла мушкилии ҷиддӣ эҷод кунад. вале бо истифода аз қадухомати баланд ва дастони дарози худ ҷаҳиду ҳамон тӯбро ба даст овард Принс Кобла. тавре гуфтем таъсири нокомиҳои охир дар рақобатҳои байни худӣ бо Равшан шояд яке аз ангезаҳои иловагӣ барои тими артиш аст ки онҳо ниҳоятан мехоҳанд ба дастури 2021 Равшанро мағлуб кунанд. аммо аз сӯи дигар Равшан ҳоло имкониятҳои хуби худро шояд боз ҳам ба вуҷуд оварда метавонад. бо дар назардошти дақиқаҳои илова мешуда метавонем бо боварӣ бигӯем ки беш аз 30 дақиқаи дигар дар ихтиёри футболбозони мизбон аст ва ҳатман боз фурсатҳо барои ин даста дар идома ба вуҷуд меояд. як чизи муҳимро бояд мо фаромӯш накунем ки ин ду даста имрӯз дар ҳоле бо ҳам рӯбарӯ мешаванд ки тафовут дар ҷадвал байни онҳо ҳамагӣ ду холро ташкил медиҳад. артиш 10 имтиёз дорад, ҳоло дар ҷадвал дар зинаи чорум аст. Равшан бо 8 имтиёз дар зинаи ҳаштум. аммо агар фарз кардем Равшан пирӯз шавад, якбора ба зинаи сеюми ҷадвали мусобиқа мебарад. шумора имтиёзҳояш бо регаттада аст ки 11 то аст, баробар мешавад. ҳоло тӯбрабӯи навбатӣ Кабир Салимшоев, вазъияти хатарнок аст ва акнун Саёди Ковусшо худаш чӣ гуна хато карда истодааст. болотар мо эътирози ӯро ба Муҳаммад Али Азизбоев дидем, аммо худи Саёд чӣ? ӯ албатта аз Азизбоев дида боз таҷрибаи бештар дорад, гарчанде дифоъгар ҳам бошад, аммо дар лаҳзаи қаблӣ Кабир Салимшоев тӯбрабӯи олӣ дошт. ирсоли тӯб дақиқан ба Саёди Ковусшо ва Саёд зарба мезанад, аммо хело баланду ноаниқ. зери фишорҳои доимии дастаи Равшан мо тавре мебинем артиш ба пуррагӣ ақибнишинӣ мекунад ва тӯли дақиқаҳои охир аслан ҳуҷумеро ҳам бо иштироки шогирдони Файзалӣ Давлатов мо шумо надидем. ин зарба акнун аз сӯи бакинде Билом Ҷерард бартараф шуд. Фатулло Олимзода худаш тасмим гирифт ки ҳуҷумро ба нуқтаи ниҳоӣ расонад. нақши бисёр хуби Пешсафиро дар дастааш иҷро мекунад Фатулло Олимзода ва доимо барои расидан ба натиҷаҳои зарурӣ фаъол аст. аз канорҳо ба ҳуҷум мегузарад, худаш зарба мезанад, худаш инсони тӯбро ба замат анҷом медиҳад. гузаришҳои беҳтарин дорад ва дар идома хоҳем дид ки боз чӣ кӯмаке Фатулло Олимзода барои беҳбудии натиҷаи имрӯза расонида метавонад. мавҷи дуюми ҳуҷум инҷо бартараф шуд, вале дар ниҳояти кор инҷо ҳатман тӯбро бозигарони Равшан ба даст меорад.
ҷои ёдоварест ки бозиҳои даври шашум барои мо рақобати як қатор дастаҳои пешсафро тақдим кард. аз ҷумла регартад аз муқобили вахш 3-2 ғалаба ба даст овард. истиқлол тавонист хуҷандро 2-1 муоҷиҳ шикаст кунад. ва акнун боз як бозии дигари муҳим бо иштироки равшану артиш аст ки аз ҷумлаи дастаҳои қисми болои ҷадвал ба ҳисоб меравад. ирсоли навбатии тӯбро мебинем. Омон Иброҳимов аввалин шуда ба тӯб расид. бакинде Билон Ҷерард боз тӯбро ба марказ равон кард. ҳар як тӯбе ки бартараф мешавад зуд онро футболбозии дастаи равшан дарёфт карда барои роҳандозии ҳамлаи навбатии худ омодагӣ мебинанд. ана ин ҷо бошад акнун як хато аз сӯи Ҷамшед Махсумов буд. худатон ҳам такроран ин ҳолатро метавонед бубинед. дастаи равшан дар ин мавсим аллакай як бохт дошт. онҳо қаблан дар баробари барқчии ҳисор бо ҳисоби 2-3 мағлуб шуданд дар даври дуюм. Иззатулло Рӯзиев ба ҷои Муҳаммад Иқбол Давлатов ба майдон мебарояд ва ҷои таъкид аст ки футболбози ҷавонро гирифта ба ҷояш бозигари бо таҷриба, дифоъгаре ки метавонад ба тим дар ин гуна лаҳзаҳое ки фишор зиёд аст кӯмак расонад. ӯро ба майдон мебарорад Файзали Давлатов то ин ки барои нигоҳ доштани натиҷа кӯмаки худро расонад. аммо барои нигоҳ доштани натиҷа бозӣ кардани артишро аз барвақтӣ ростӣ фаҳмидан душвор аст, чунки то анҷом худатон дида истед чӣ қадар вақт ҳоло зиёд боқӣ мондааст. тӯб аз майдон берун шуд. дастаи артиш тиме аст ки дар се бозии охир пайдар ҳам соҳиби ғалабаҳо шудааст. дар моҳи апрел аслан ягон имтиёз аз даст надод. ягона тиме ки то имрӯз нишондиҳандаи 100%-иро дар моҳи апрел дорад маҳз артиш мебошад. моҳи март барои онҳо албатта мушкил буд. бохт аз ҳосилот 3-0 ва мусовӣ бо Хуҷанд. аммо дар се бозии моҳи апрел онҳо вахшро шикаст доданд 1-0, барқчиро мағлуб карданд 2-1 ва дар баробари тими эсхата 2-0 ҳафтаи гузашта дар сафар пирӯзӣ ба даст оварданд. агар имрӯз ҳам комёб шавад, пас Файзали Давлатов яке аз мураббиёне хоҳад буд барои ба даст овардани ҷоизаи беҳтарин мураббии моҳ. даъвогар ҳам ҳаст гӯем. дуруст хоҳад буд. ва дар ин моҳ ҳамчунин натиҷаҳои бисёр хубро тими Регартадас ба қайд гирифт. се ғалабаву як мусовӣ. ҳамон ғалабаҳо муқобили пешсафон аз ҷумла ҳосилот ва вахш буд. дар ҳамон шабрӯзе ки ин дастаҳо садрнишини ҷадвал буданд ва мусовӣ бо дастаи Хуҷанд ҳам дар шабрӯзе буд ки Хуҷанд дар сегонаи беҳтаринҳо қарор дошт. як пирӯзии дигар муқобили Парвоз дар сафар ба даст оварда шуд. аз сӯи дигар натиҷаи Истиқлол ҳам дар ин моҳ беҳбудӣ ёфтанд. 2 мусовӣ 2 ғалаба аз сӯи шогирдони Виталий Левченко ба қайд гирифта шуд. яъне ин метавонем бигӯем се мураббӣ ҳастанд ки ба эҳтимоли зиёд даъвогарони асосӣ хоҳанд буд барои ҷоизаи беҳтарин мураббии моҳ. Виталий Левченко аз Истиқлол, Алишер Тухтаев аз Регартадас ва Файзали Давлатов аз Артиш. барои ба даст овардани ҷоизаи беҳтарин бозигари моҳ ҳам даъвогарон зиёд ҳастанд, вале метавон чунин футболбозонро бевосита аз ҳайати дастаи Артиш ҳам ҷустуҷӯ кард. яке аз онҳо бевосита Исломбек Исоқҷонов аст ки аллакай 3 гол ба ҳадаф расон дар ин моҳ. Алишер Раҳимов, Фатулло Олимзода, пас ба канори чап, аммо
тавре мебинед дар ин мубориза қариб буд. Саидикович шуд тӯбро аз даст диҳад. Пешироҳи Олимзодаро Комрон Иброҳимов гирифт. Ва хатои Муҳаммад Али Азизбоев дар лаҳзаи қаблӣ воқеан ҳам иштибоҳ кард. ҳолати оддӣ буд, аммо Азизбоев ба хато роҳ дод. Алишер Раҳимов паси бисёр хуби ӯ инҷо мегузарад. Фатҳулло Олимзода Саидиковичо ба ҳуҷум ҳамроҳ шуд ва пеши роҳи ин партофтро тавре мебинед Комрон Иброҳимов гирифт. зарбаи кунҷи аст боз ҳам ба нафъи дастаи мизбон. бозигарони қоматбаланд дар ҳайати равшан кам нестанд, аммо партофту дақиқ ба ҳамон самте ки қарор доранд ин бозигарон, маслан сурат нагирифтаи сура аст, то онҳо бо истифода аз қаду қомати баланди худ дар қабати дуюм комёб шаванд. Ҷамшед Махсумов инҷо қоидаи бозӣ вайрон мешавад дар ҷаримагоҳ ва мо тавре мебинем Меҳрубон Каримов ба иштибоҳ роҳ дод дар баробари Комрони Мирзохон. дифогари ҳам бо таҷриба, капитани дастаи артиш инҷо осеб гирифт. бале, хато аз сӯи Меҳрубон Каримов буд. агар аҳамият дода бошад, Фатҳулло Олимзода чунин ба назар мерасад ки бениҳоят қувва ва нерӯи бузург дорад, ки ҳатто дар лаҳзаҳое ки бозигарони ҳариф осеб гирифтаанд дар замин хобиданд, меравад ба онҳо кӯмак мекунад, то ҳар чӣ зудтар онҳо аз ҷои худ боло шаванд ва бозӣ давом ёбад. яъне асоси гӯем талошҳои ӯ ба он равона шудааст, то ҳатман вақт беҳуда талаф наёбаду имкони зудтар аз сар гирифтани бозӣ пайдо шавад. як чизи дигарро мо болотар нагуфтем. агар артиш имрӯз ғалабаро нигоҳ дошта тавонад, пас садрнишини лигаи олӣ хоҳад шуд бо 13 имтиёз. аз Истиқлолу Регатадас ин даста метавонад пеш гузарад. вале ҳоло дар идомаи мавсим, махсусан дар моҳи май, бозиҳои муҳимтарин дастаи артишро интизор аст ва хоҳем дид ки боз дар рақобатҳо бо тимҳои дигари пешсаф чӣ натиҷаҳоеро ин тим ба қайд мегирад. аз ҷумла дар моҳи май бозиҳо бо дастаҳои Истарафшану Сардор ва Регатадазу Истиқлол дар пеш тими артишро интизор аст. бештар баромадани Ҳусниддини Маҳмадалиро ба эътибор гирифта, дар лаҳзаи қаблӣ зуд зарбаи бозигари дастаи меҳмон дида шуд, аммо мо тавре дидем он бенатиҷа буд. Исломбек Исоқҷонов осеб гирифтааст. ҳоло зуд аз табибони дастаи артиш хоҳиш карда шуд ки ба майдон оянд. ҳамчунин он масъулине ки ҳастанд, яъне нафароне ки барои бозанбар баровардани бозигарон муваззафанд, зуд вориди майдон шуданд то ин ки кӯмак кунанд ба бозигари дастаи артиш. Исломбек Исоқҷонов акнун бозиро давом дода наметавонад ва ба ҷои ӯ Шаҳбоз Ҳабибов, футболбози ҷавон, бо рақами 9 ба майдон мебарад. хотиратон бошад, дар оғози мавсими гузашта Шаҳбоз Ҳабибов бениҳоят олӣ бозӣ карда буд. агар хато накунам, дар моҳи марти соли 2025 3 гол зад ва дар умум ӯро беҳтарин бозигари мо ҳам эътироф карда буданд дар оғози мавсими гузашта. вале баъдан мо дигар голро надидем аз сӯи ин футболбози ҷавон. бештар дар ҳайати ҷавонони дастаи артиш бозӣ кард
ва ҳоло ҳам нафаре аст ки аслан аз ҳайати захирави танҳо дар поёни рақобат ба майдон мебарад. дар майдон боқӣ монд. На, акнун инҷо паси хато аз сӯи Фатҳулло Олимзода буд. дар маҷмӯъ ҳаракатҳои бисёр ҷолибу дидание доштанд ӯ бо ҳамроҳи Саиди Ковузшо ва бинед ба майдон омадани Саиди Ковузшо дар канор чӣ гуна ҳамдигарфаҳмии ин ду футболбозро бештар кард. ин ҳамон голи ягонае аст ки мо шумо дидем. сеюмин голи Исломбек Исоқҷонов дар ин мавсим. расиши ту ба даст инҷо мушоҳида мешавад. бале, Насрулло Кабиров барои онҳое ки нафаҳмиданд худаш нишон медиҳад ки чаро чунин шуд. маълум мешавад ту ба дасти Муродалӣ Ҳақназаров расидааст. Дмитрий Черешев тавре шумо ҳам дида истодаед бо як нигоҳҳои изтиробангез, ҳатто метавонем бигӯем хело мушавашхотирам ҳаст аз натиҷаи ниҳоии гулдидор. назорат дорад. зарбаи кунҷӣ ба фоидаи футболбозони дастаи артиш таъин шуд. ҷонибек Шарипов саросима нест, ба воситагӣ ба назди тӯб меояд. ва акнун ирсоли тӯбро мебинем. инро зуд футболбозони равшан бартараф карданд. Фатҳулло Олимзода бошад ба аксули ҳуҷуми навбатӣ оғоз мебахшад. аз ба Кинге Билонг Ҷерард ин тӯб намегузорад. Эбука пас ба канори рост. боз Алексей Фирсов ба қафу пасро равон кард. Меҳрубон Каримов. бозигарони канори рости дастаи равшан аслан ташаббусро ба даст гирифтанӣ нестанд. бештари вақт мо ҳуҷумҳоро аз канори чап мебинем. ва ин баъзан вақт метавонад боиси гӯем шикаста шудани ба истоҳи як нав тавозун дар бозии даста шавад. вақте мудом тавассути як канор ҳуҷумҳо сурат мегиранд, ҳарифам инро пай мебараду бештар қувваҳои дифоиро ба он ҷо равон карда пеши роҳи ҳамлаҳоро ду-се нафара ҳам баъзан вақт метавонанд бигиранд. қоида вайронкунии навбатии футболбози равшанро ба эътибор гирифт Насрулло Кабиров. зидди Шаҳбоз Ҳабибов дар лаҳзаи қаблӣ бозигари равшан хато карда буд, яъне қоидаи бозиро вайрон карда буд. инҷо бозигарони артиш ҳоло боз тӯбро ба бозӣ дароварданд. Абдухалил Боронов, Комрон Иброҳимов, Майсиддин Сафаров. мубориза идома дошт. аз Саиди Ковузшо тӯбро гирифтанд футболбозони дастаи артиш, аммо дар идома ин ҳама талошҳо боис бар он шуд то аут ба фоидаи артиш таъин шавад. инҷо акнун хатои Майсиддин Сафаровро мо шунидем ки тӯбро дар майдон нигоҳ дошта натавонист.
Саиди Ковучо. Пас ба Ҷамшед Махсумов. маҷбур шуд ба қафо таваҷҷӯҳ кунад Махсумов. Саиди Ковучо ирсоли тӯбро мебинем. дарвозабони ҳариф боз ҳам пешдастӣ мекунад. бештари вақт агар аҳамият дода бошед Принс Кобла аз мавқеи худ пеш баромада пеши роҳи партофтҳои ҳарифро мегирад ва бо чунин бозиҳои бисёр боварӣ бахшаш маслан ба дасташ имрӯз кӯмаки зиёд ҳам расонида истодааст ӯ. шонси идома додани ҳамла инҷо буд ва қоидаи бозӣ вайрон шуд. онро довар ба эътибор гирифт. садгузори ноҷо аз сӯи бакинде Билонг Ҷерард дар ҳамон ҳолат маълум шуд. хуб акнун боз як футболбози дигари дастаи артиш осеб мегирад ва ҳамон ҳолати қаблие ки бакинде Билонг Ҷерард пеши роҳи Муҳаммадалӣ Азизбоевро гирифта буд барои мо онро пешниҳод карданд. Алишер Раҳимов пас ба Муродалӣ Ҳақназаров. Меҳрубон Каримов. бибинед ҳар дафъае ки пас ба қафо сурат мегирад чӣ гуна норозӣ аст сармураббӣ Дмитрий Черишев. боз як партофти дигари Саиди Ковучо ҳам натиҷа надод. идомаи ҳамла аз канори рост дар ин ҷо акнун партофти навбатӣ ҳам натиҷа надод. ҳаштумин зарбаи кунҷии футболбозони дастаи мизбон. тавре гуфтем аз рӯи ин нишондиҳанда онҳо бартарии назар аст доранд дар баробари ҳариф. хело партофти баланд ва ин талош барои иҷрои зарбаи пуштноки натиҷа надод, аммо ҳуҷумро давом додан мумкин аст ва ин ҷо боз шонси дуюм ҳам барои Равшан ҳеҷ самаре намеорад. Эбука бо сар зарба зад, вале тавре шумо ҳам дидед ин зарба хато рафт. такроран мебинем сараввал ҳамон ҳолате ки зарбаи пуштнокиро Муҳаммадалӣ Азизбоев мехост иҷро кунад, аммо комёб нашуд. дарҳол мавҷи дуюми ҳамла Алексей Фирсов ирсоли бисёр хубе равон мекунад. зарбаи задаи Эбука бошад, тавре дидед натиҷа надод. фурсатҳо ин гуна агар истифода нашаванду аз даст раванд, наҷот ёфтани Равшан воқеан ҳам мушкил мешавад. бозиро бояд давом диҳанд. инҷо акнун қоидаи бозӣ вайрон шудааст ва Фатулло Олимзода дар мубориза бо бакинде Билонг Ҷерард қоидаи бозиро вайрон кард. як бори дигар метавонед бубинед.
اعتراضی مربی با فتح‌الله علیم‌زاده فکر میکنم در حالت قبلی جا داشت، زیرا دیمیتری چرشف اشاره میکرد که هیچ حجت با آنه که قاعده بازی رو ویران کند آنجا دیده نمیشود. خب یکی از نفرانی که با من استودی رهبری کننده دسته روشن داخل می شود با فوتبال بازی ارتش اعتراض بیان کرد. این حالت نگران کننده است. میدونید سعیدی کووزشو برای فوتبال بازی حریف با دستش برخورد و در نتیجه ما طور دیدیم واسیدین سفرов کمی آسیب گرفت. با حکومت تیوی رسانیدن و هم از جای فوتبال شروع رقابت را دوام میدهد. اما سوال اساسی این است که با نفری که چین عمل رو کرد، یعنی با سعید کووزشو هم جزا دادند یا نه. از روی مشاهده های ما با او کارت زرد نشان داده نشد. در همان حالتی سپری شده شد. داوران هم درست دیده نتوانستند وضعیت. جمشید مخصوموف قاعده بازی رو واسیدین سفرов زیدیو اندکم باشد ویران کرد، اما زود داوران آن را به اعتبار گرفتند چون که در لحظه قبلی توپ از اختیار مخصوموف بیرون شده بود. دقیقه هم به شمار باقی ماندند تا انجام وقتی اساسی. امروز در ورزشگاه کلوب آرینا در شهر بوستونی کلوب خیلی مخلصان زیاد جمع آمدند تا اینکه یک نتیجه خوب و باز هم پیشروی تیم خود رو در جدول مسابقه ببینند. اما تاکنون دسته روشن در این بازی مغلوب شده ایستاده است بر عوض گل یگانه ای که اسلامبek اسحاقجانов در دقیقه 28 بازی به هدف رساند. تیم ارتش در حساب پیشرفت است. ابوکا نیشر رحیموف ادامه حمله از کناری راست الکسی فیرسوف پرتافت توپ را انجام میدهد اما به نتیجه با شانسی دوم برای باز هم براه ماندنی حمله از سوی خود فیرسوف است. از اوت او توپ را راست با جریمه‌گاه روان کرد. ولی در این مبارزه ها طور می‌بینید بازیگران دسته ارتش هم کم نمی‌آیند. پیوسته حرکت کرده ایستادند با ضربه‌های قوی توپ‌ها را از نزد جریمه‌گاه خود دور کنند و با این رو خوف و خطر برطرف شود. قاعده بازی ویران شده است در این حالت. اما از سوی بازیگری دسته ارتش می‌بینید این حالت باعث به چی شد؟ بازیگری دسته ارتش اسرائیل خلوف به زمین افتیده بود، اما چون دید که توپ را فوتبالبازان حریف میخواهند زود به بازی درآورند به خاطر آنه که به همتیمان خود کمک رسانند و او هم از جای خود بالا شد و باز یک بازیگر دیگری قبلا در همان حالت در زمین خوابیده هم ما طور دیدیم اشاره کرد که بازی را میخواهد دوام دهد. حالا مرودعلی حقنظرов رو به نزد خود دعوت میکند داور و همچنین بازیگری دسته ارتش عمرجان شریپوف هر دوی آنها کمی نافهمی داشتند. با آگاهی به آنها این وضعیت را داور پر جمع بست کرد. خوب نصرالله کبیرов اشاره میکند که در این حالت اکنون قاعده بازی را ویران کرد اسرائیل خلوف. وضعیت استانداردی نوبتی با فایده دسته روشن تعیین شد. در همین لحظه ها وقتی اساسی هم دوستان گرامی طور ما میبینیم خاتمه یافت.
ва барои норозигӣ баён кардан бо қарори довар корти зард ва исроил холов нишон дода шуд. На он қадар партофти хуб аз ҷониби Саёди Ковусчо. дар ин гуна мавридҳо аслан бояд бозигарон саросема нашуда бо омодагии ҷиддӣ аз вазъияти стандарти тӯбро ба бозӣ дароянд. он партофте ки барои мисол болотар Саёди Ковусчо дошт аслан ҳеҷ фоидае ҳам намерасонд. маълум буд аз ҳамон худи ҳаракате ки бозигар дошту партофте ки анҷом дод. 7 дақиқа вақт илова шуд ба қисми дуюм. дар маҷмӯъ 3 дақиқа ба қисми аввал, 7 дақиқа ба қисми дуюм. Метавонем бигӯем 100 дақиқа имрӯз футбол бозӣ мекунанд бозигарони ҳар ду даста. ва хоҳем дид ки дар идомаи талошҳо боз Равшан вазъиятҳои хатарноки навбатиро ба вуҷуд меорад ё на? Инҷо ин ҳаракатҳо боз ҳам ҳеҷ фоидае намерасонанд. Муҳаммадали Азизбоев ба назарам боз ҳам хост пӯшноки зарба занад. бале, ин кӯшиши дуюми ӯ аст, аммо ин бор ҳам ба тӯб намерасад Азизбоев. албатта дар нақши ҳамлагари марказӣ Муҳаммадали Азизбоев метавонад баъзан вақт амалу ҳаракатҳои бисёр ҷолибу диданӣ анҷом диҳад, вале мушкили асосии бозии ӯ ин аст ки пайваста ҳамин корҳоро дар як сатҳ ва ба таври доимӣ анҷом дода наметавонад. шояд аз ин сабаб ҳам мо ӯро дар ҳайати аввалияи даста ҳама вақт намебинем. аммо воқеан ҳам истеъдоди хуб аст. Муҳаммадали Азизбоев қаблан узви тими миллии кишварам буд ва дар ҷоми осиё ҳам иштирок карда буд, хотиратон бошад бо пиранҳои тими миллии кишвар. Азизбоев агар рушди худро давом диҳад, боз дар оянда ба тими миллии кишвар ҷалб шуданаш аз эҳтимол дур нест. аут ба фоидаи дастаи Равшан. зуд ирсоли тӯб ба дохили ҷаримагоҳ ва дар ин мубориза тавре мо мебинем тӯб аз пои Муҳаммадали Азизбоев аз майдон берун мешавад. ҳоло корти зард ба Принс Кобла барои вақто кашол доданаш. ин ӯро шояд каме бедор мекунад ва дар идома дигар дарвозабон ҳаракат хоҳад кард ки зудтар ва сари вақт тӯбро ба бозӣ дарорад. дар нимаи дуюм воқеан ҳам бартарии калон насиби дастаи мизбон буд, аммо Равшани Кулоб то кунун голи ҷавобиро ба дарвозаи ҳариф равон накардааст. боз як ирсоли дигар ва мо тавре мебинем Принс Кобла аллакай дар замин хобида аз он истиқбол мегирад, аз он хурсандӣ мекунад ки як вазъияти хатарноки дигарро бартараф кард. ҳафтаи оянда Равшанро боз як бозии дигари бисёр ҷолиб интизор аст. муқобили ҳосилот дар сафар дар ноҳияи Фархор бояд бозӣ кунад Равшан ва дастаи артишро мо болотар қайд кардем ки дар даври оянда бозиашро муқобили Истаравшан дар хонаи худ баргузор мекунад. партофти Алексей Фирсов натиҷа надод. бози ҳосилоту Равшан 2 май дар нақша аст. рақобати Артишу Истаравшан бошад, вале 3 май бояд сурат гирад. Саёди Ковусчо ва чӣ гуна ҳолат ба миён меояд! қариб буд ки голи ҷавобиро мо ва шумо бубинем. Дарвозабон то ба охир интизор шуд, 1-2 қадам қафо монд, вале масири ҳаракат, траекторияи ҳаракати тӯбро дуруст пай бурду. дар ниҳояти кор ин зарбаро бартараф кард. хело мушкил буд, аммо аз удаи кори худ баромад Принс Кобла.
равшан воқеан ҳам наздик аст ба задани голи ҷавобӣ, аммо кай мезада бошад голи ҷавобиро мо шумо то ҳанӯз намедонем. ин ҳама талошҳо, ин ҳама ҷаҳду такопу ва муборизаҳои зиёди тими равшан то кунун имкон намедиҳад то онҳо голи ҷавобиро ба ҳадаф расонанд. фурсатҳо кам набуданд, аммо бештари вақт онҳоро дарвозабони ҳариф Принс Кобла бартараф мекард. ва баъзан вақт ҳудуди бозигарони равшан бояд бигӯем фурсатҳои беҳтаринро истифода набурд. аз ҷумла дар қисми дуюм Муҳаммадалӣ Азизбоев дар нимаи аввал тавре дида шуд. онҷо буз як имконияти дигари бениҳоят хубро Алишер Раҳимов ҳам истифода накард. ҳардуи ҳамон гузаришҳои хуби Фатмулло Олимзода ду имконияти беҳтаринро ба вуҷуд оварда буданд барои дастаи равшан. болотар ҳар гуна ашёру зарфҳо ба варзишгоҳ партофт карда шуд. дар натиҷа мо дидем ки бо дахолати довар вақти Дебилон Ҷерард рафта тубро аз авт ба бозӣ даровард то ин ки бозӣ идома ёбад. довар албатта халалдор накард идомаи бозиро, вале як паси хатои бозигарони равшан боис барон мешавад то туб аз майдон берун шавад. дақиқаи охирини иловагӣ ҷараён дорад. Эбука пас медиҳад ба ҳамдастааш Алексей Фирсов. вақт бениҳоят кам боқӣ мондааст. ҳуҷуми дастаи равшан идома меёбад ё на? На, пеши роҳи ин ҳамла гирифта шуд. Эбука дар ин мубориза комёб мешавад. Меҳрубон Каримов паси ӯ ба канори чап. Саёди Ковусшо ирсоли тӯбро мебинем. шонс ҳаст, зарба ҳам зада шуд ва чӣ гуна зарбаи хатарнок буд, аммо ҳолатро тавре мо дидем дарвозабон Принс Кобла бартараф кард. баъдан байни ӯ ва Муҳаммадалӣ Азизбоев нофаҳмӣ буд, аммо зуд доварон албатта дахолат мекунанд, ҳамаро ором мекунанд то ин ки баҳсу мунозираҳо идома наёбад. маълум аст ки натиҷа барои ҳарду даста чӣ гуна муҳимият дорад, чӣ гуна бисёр зарур аст натиҷаи ниҳоии рақобат. лаҳзае ки ба миён омад, мо шумо тавре мебинем инҷо дар ин мубориза пешдастӣ мекунад Принс Кобла ва аз Муҳаммадалӣ Азизбоев дида барвақттар тӯбро ба даст овард. зарбаи задаи Алишер Раҳимов, садгузории Иззатулло Рӯзиев, дарвозабон албатта бартарӣ дошт. хуб, корти зард барои Муҳаммадалӣ Азизбоев барои қоидавайронкунӣ зидди дарвозабони ҳариф нишон дода шуд. агар боз гӯем баъзе паҳлӯҳои нофаҳмои дигар бошад, аз ҳуҷраи вар ҳатман ба довар ишора мекунанд, аммо чунин чиз нест дӯстони гиромӣ, яъне ягон қоидавайронкунӣ аз ҷониби бозигарони артиш дар баробари Азизбоев онҷо дида нашуд. ва бо ҳамин тамом Насрулло Кабиров садои ниҳоии уштаки худро баланд мекунаду аз анҷоми қисми дуюми рақобат ва дар маҷмӯъ ин дидори бисёр ҷолибу диданӣ мову шуморо дар ҷараён мегузорад. як бозии бисёр хубу диданӣ аз ҳарду ҷониб буд. аслан бояд бигӯем ки равшан бо ин гуна бозии олияш махсусан дар қисми дуюм шояд арзанда буд ки имрӯз имтиёз ҳам гирад, вале ин футбол аст дӯстони гиромӣ ва мову шумо тавре мебинем тиме ки аз фурсати хуби худ дар қисми аввал истифода бурд ва тавонист голи ягонаро бо талошҳои Исломбек Исоқҷонов ба ҳадаф расонад. ғалабаро дар ин дидор соҳиб мешавад ва мо тавре мебинем ҳоло нофаҳмиву норозигӣ идома дорад дар майдон. андаке баҳсу мунозираҳо ҷиддӣ мешаванд. корти зард ба Комрон Иброҳимов нишон дода шуд, ҳамчунин корти зард ба Дмитрий Черишев баъд аз оне ки ӯ ҳам ба ин баҳсу мунозираҳо дохил шуд ва ҳамроҳ гардид дода шуд. тартибу низом то ба охир инҷо таъмин карда намешавад ва умедвор мешавем ки ҷонибҳо албатта ба мувофиқа мерасанду ин баҳсу мунозираҳоро яктараф мегузоранд, чунки натиҷа аслан дар майдон дар бозӣ дар 90 дақиқа бояд таъмин карда шавад. бисёр испос мегӯем бори дигар ки тӯлини муддат моро ҳамроҳӣ кардед. гузориши мустақими мо аз варзишгоҳи Кӯлоб Арена аст. шаҳри бостонии Кӯлоб аз ҷараёни бозии даври шашум бо иштироки дастаҳои
равшан ва клуби марказии варзиш пешниҳоди шумо шуд. то гузоришҳои баъди комёбу пирӯз бошед. хайр.